Пари-матч. Официальный партнер Ювентус. Играют они. Побеждаешь ты. шахсиятҳое ки 17-солаен ба шумо аввалан ки патент лозим нест. ҳамин муҳлат ба охир нарасида ҷаримаро пардохт кунӣ ягон гап намешавад. пардохт кардагӣ нестанд, ӯ штраф дар база мейс аст. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристи Ҷ. Тамошобинони азиз, мо имрӯз чанд ахборотҳои нава пешниҳоди шумо мегардонем ва дар идомаи барнома саволҳое ки роӣ кардагиен мехонем, ҷавоб мегардонем. Ба ҳамаи шумо як чиза хотиррасон мекунам, касе ки мехоҳад канали моро дастгирӣ кунад, ссилкае ки дар комментария закрепид кардагиай, бидурен регистратсия кунед намуда ва як дастгирии бениҳоят хуб мешавад. аввалин ахбороти мо оиди ифтитоҳи хатти ҷадиди парвоз дар миёни Федератсияи Россия ва Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ширкати ҳавопаймоии Русия яъне Сибир ҳар ҳафта аз Томск ба 4 кишвари дигари Тоҷикистон парвоз анҷом медиҳад. Аз 6 ноябр рӯзҳои шанбе 2 парвоз аз шаҳрҳои Душанбе ва Кӯлоб ба Федератсияи Россия сурат мегирад. Илова бар ин боз шудани 2 хати парвози дигар ба Хуҷанду Бохтар яъне ки Қурған барои ин ширкати ҳавопаймоӣ дар назар мебошад. яъне ки пас аз 6 ноябр боз 2 парвози дигар аз Хуҷанд ва Бохтар ба Федератсияи Россия илова карда мешавад. ва як ахбороти дигар оиди ҳаракати нақлиёт дар Душанбе маҳдуд мешавад чанд рӯз ва дар кадом самтҳо. ба иттилооти котиботи раиси шаҳри Душанбе аз 22 сентябр роҳи кӯчаи Фирдавсӣ аз кӯчаи Неъмат Қарабоев то кӯчаи Қосимов ҳаракати ҳама гуна воситаҳои нақлиёт манъ карда мешаванд ва инчунин қайд кардан мумкин аст ки ба нақшаи хати ҳаракати автобусҳои мусофирбарӣ рақами 1881 инчунин хати микроавтобусҳои мусофирбарӣ рақами 42 54 57 88 81 тағйирот ворид карда мешавад то ба истифода додани роҳи кӯчаи Фирдавсӣ фаъолияти онҳо тавассути кӯчаҳои Қарабоев ба анҷом расонида мешаванд. Ибрат ТВ нависае: ман регистратсия патент кардам, ҳозир 3 моҳ шуд, акнун проделит кардан дар кор. Савол: ман проделит накунам ва 5 моҳ бестам, баъд хона бурам, ба ман ягон зарар ҳаст, лекин патента супоридастам. албатта пас аз ҳар 3 моҳ шумо бояд ки регистратсияи худтона нав кунед, чунки срокаш 3 моҳа мебошад ва дар ҳолати иҷро накардани ҳамин қонун шумо яъне ки административни правонарушения мешавад. агар аз 2 маротиба зиёд ҳамин воқеа рух бития, аллакай ба рӯйхати сиёҳ ворид мешавед ва метавонанд ки ба ҳамин кирдор шуморо депорт кунанд. Шуҳрат Азимзода нависонда: ака шумо гуфта будем ки муҳоҷироне ки 3 сола запрет шудагиҳоро Путин авф кард. Гуфтем дар Тоҷикистоне метавонем Россия равем. ман нагуфтам ки шахсиятҳоеро ки вездошона маҳкам кардагиян увок шуда мешавад. ба хотире ки чандин маротибаҳо мо ҳамин чиза гуфтаистем, ба ҳамин хотире ки баъзе нафарҳо хато мефаҳманд ё ки намефаҳманд. мисол ба мисли ин ҳамин бародармон мо дар мавриди и гап задем ки то рӯзи 30 сентябра шахсиятҳое ки дар Россия қарор доранд, дар дохили Россияанд ва ҳуҷҷат надошта буданд вақтҳои пеш ё ки шароити патент кардан надоштанд, беҳуҷҷат гаштагӣ буданд, кор кардагӣ буданд, ана ҳамун шахсиятҳоро Федератсияи Россия имконият дод ки то рӯзи 30 сентябра рафта ҳуҷҷатҳои худшона торӣ кунанд. яъне ки агар беҳуҷҷат гаштагӣ бошен, беҳуҷҷат пеш кор кардагӣ бошен, мерен аввал ҷарима месупорен ва баъд документҳои худтона торӣ мекунед. аз шахсиятҳое ки 3 сола ё ки 5 сола запрет доранд, ба ин шахсиятҳо ягон тааллуқ надорад ва оиди авфи муҳоҷирорам ягон қарор буромадагӣ нестад. Шарипов нависонда: салом ака, ман 17 сола ҳастам, бе патентам, ягон документ надорам, чӣ хеле мешавад? илтимос фаҳмонед. шахсиятҳое ки 17 солаен ба шумо аввалан ки патент лозим нестад, чунки қонуни Федератсияи Россия то 18 сола нашай барои кору фаъолият кардан, барои патент кардан иҷозат нест. танҳо регистратсия мекунед, тамом. нафароне ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд,
пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. Доктор Анвар дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. Табобат бо доруҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. Ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат кунед. ҳамид алӣ нависондаи: салом алейкум, акамара дар метро барои перчатки штраф кардагия. Ман штрафа пардохт накардам. Барам Тоҷикистон ягон гап намешава. Ака илтимос ҷавоб те, барои хеле муҳимае. дар ҳоле ки агар ҳамин муҳлат ба охир нарасида ҷаримаро пардохт кунӣ, ягон гап намешавад. Ва дар ҳоле ки агар ҷаримаро пардохт накунӣ ва муҳлати ҳамон укази президенти Федератсияи Россия таҳти рақами 364 ба охир бираса, ба Тоҷикистон биёӣ, мумкин аст ки веста маҳкам кунам. Чунки як чизи дигаро ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунам: шахсиятҳоеро ки штраф кардагианд ба номшон ва пардохт кардагӣ нестанд, ӯ штраф дар база меиста сахранид. Вай гум намешавад. Дар 5 сол як бор гум мешавад. яъне ки як бор тоза мешавад. 1 сол пеш ё ки 1 моҳ пеш ё 2 моҳ пеш штрафтон кардагӣ бошанд, барен штрафҳои худтона пардохт кунед. Азизов нависондай: регистратсия дорум, прописка дорум, 40 рӯз шид омаданма, патент наспоридам, биқапанд чӣ мешава? Агар дар ҳолате ки кор кардаиста бошӣ, айни ҳол биқапанда то рӯзи 3 сентябр 5000 рубл штрафат мекунанд ва агар баъди 3 сентябр биқапанд, депорт мекунанд. Нек нависондай: акай Сорбон авфи депортои Россия ҳамаи намудаш ҳуи шидагия ё ки не? Ягон намудаш ҳуи шидагӣ нестай ва агар ки авфам қонунаш ба имзо бираса, қонуни авф чандин мақсад статьяҳоро ворид мекунанд. Мисол статьяҳое ки штраф доранд ё ки мисол 5 сола депортшон кардагианд ё 3 сола кардагианд ё 10 сола кардагианд, маълум нестай баъд ки кадомаш дохил мешавад дар авф қонунаш. Вақте ки қарор ба имзо расид, ҳамон вақта баъд маълум мешавад. Файз Камолӣ нависондай: ака ҳами амнистия кай сар мешавад? қонуни авф дар ҷумҳурии Тоҷикистон бугӯй ба имзо расидагӣ ҳастай ва биромадани анаму шахсиятҳое ки дар рӯйхати авф дохил шидагианд, ӯро дар назар дошта бошӣ. Агар то 2 моҳа ҳамо одамое ки дар рӯйхат ҳастанд ба озодӣ мебироянд. Бӯстонов нависондай: салом алейкум, акай Сорбон зинда бошӣ. Як савол дорум, ҷавобашро бигӯен. Оилам ҷудо шидагиам, 3 сол мешавад. ЗАГС надорум, алимент месупорум, талаб кардестай. Албатта алимент месупорӣ бародар, чунки алимент барои фарзандат пардохт мекунӣ, алимент месупорӣ. Содиқов нависондай: салом акай Сорбон, бахшиши зиёд метавонӣ номерота мадад дода? Ма қатид ба телефон суҳбат кардан, як гапи зарур дорум, пурсиданиям. Касет ки агар ҳамсуҳбат шидам бихоҳӣ, номи инстаграми ма дар ҳамин экран ҳастай, бидроин дар инстаграм ҳамсуҳбат мешем. тамошобинони азиз, барномамона ҷамъбаст мекунем ба ҳамин ва ягон саволи иловагӣ дошта бошед дар комментария ё ки дар инстаграм равон кунед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.